салом алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Мошин ТЖ. Агар шумо бори аввал аст ки дар канали мо ҳастед, ба канал подписатсия кунед ва дар видео лайк монед. Дар ин навор шумо мошинҳои фурӯшӣ аз мошинбозори шаҳри Бухтаро дида метавонед. Ба шумо тамошои барҳаво хоҳонам. Opel Hatchback соли баҳориш 1993, яъне ҳама чиша алиш карда 1997 кардаган. ҳама асбобош асбобои 1997. Объёми моториш 1.6 простой. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳадро доранд, марҳамат аз ширкати Акай Алиҷон истифода кунед. Ширкати Акай Алиҷон бо мошинҳои замонавӣ бо комфорти баланд ҳар рӯз муҳоҷиронро аз Москва ва Московский област гирифта ба Қазоқистон бурда меоранд. Акай Алиҷон дар тартиб додани ҳуҷҷатҳои шумо барои шумо кӯмак ҳам мекунад. Рақамҳошон дар рӯи экран. Марҳамат гиред ва ба дӯстони худатон тавсия диҳед ширкати Акай Алиҷонро. 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Пробег, коробкаш механик, газ бензин, газ бензин. нақша чанд гуфтем? нақш 21000 бо савдо мешавад. як номеро телефони дар кор медодем яка. як номеро телефони дар кори 909 19 0222. Ласети соли баҳоришиш 2003. объёми моториш чанд гуфтем яка? 1.616. объёми моториш 1.616. сӯзишвориш чиай? Газ бензин. Газ бензин, гази евро 4 гуфтем. гази евро 4. задни камера доштай. Оре бовар намекардад ё. Як сола ҳуҷҷат. ҳуҷҷатош як сола буда. электропакет, коробкаш автоматика, телефонаш, нақша чанд та гуфтем ака? бо савдо мешавад. нақш 27000 сомон бо савдо мешавад. як номеро телефони дар кори медодем. 905 05 94 51. Toyota Camry 1 соли бароришиш 2005. Mercedes seçkin. объёми моторша чанд гуфтем ака? объёми моториш 2.4 электропакет, телевизор, коробкаш механик. ин сӯзишвориш чи акайда? бензину газ. чанд қа документ дорад? то 8 моҳагира документ дорад. нақша чанд та гуфтем ака? нақш 55000 сомон. як номеро телефони дар кори мегуфтем ака? номеро телефон 907 46 38. Mercedes Avantgarde соли бароришиш 1996 буд. як бор дига мепурсем. объёми моторша чанд гуфтем ака? 1.6 соли барориш чанд буд? соли барориш 1998 буда.
объёми моториш 1.6. Я сузишвори чай? бензин Бензин холис? Бензин холис истори. Чанд қа документ дорад? 1 сола 1 сола документ дорад. Нархш чанд қайра? 40,000 сом 40,000 сом. Я номерои телефони доркорӣ медодем яка? 909 94 24 00. Nexi соли барош 1994. Объёми моториш 1.6 простой. И сузишвориш чай? Сузишвориш газ бензин. Электропакет. Коробкаш чанд ха дига уҷа дора кай? 8 моҳ дига 8 моҳ уҷа дора. Нақша чанд та гуфтем? чанд? нақш 14000 бо савдо мешавад. Я номерои телефони доркорӣ битен ака? 93 377 66 77. Opel Caravan соли бароришаш 1996. Объёми моториш 1.6 простой. Ира сузишвориш чи ака? Gaz benzin. Сузишвориш газу бензин. Салониш пробегиш 317,192 километр. ҳуҷҷатҳо чанд хайр ака? 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархша чанд та гуфтен? 3000. нархш 23000 сом. Як номерои телефони доркорӣ медодед ака? 918 33 65 83. Lada 99. соли барош 2003 гуфтен ака? 2002. объёми моториш чанд аст? объёми моториш 1.5. ира ҳуҷҷатҳо чанд ака? то моҳи сентябр. сузишвориш фақат бензин. нақша чанд та кардем ира? 10000 бо савдо мешавад. як номерои телефони доркорӣ медодем? як номерои телефони доркорӣ дар пишти мошина. номерои телефон ҳозир рӯи экран дахтон мебинед. инамин номера замзам метавонед 935 25 780 935 18 64 64.
дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. Дар канали Ҳамватан ТЖ хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Дароен обуна шавен ва дар канали Мошин ТЖ бошад. Мошин бозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. Дар канали Паём ТВ Мошин бозор аз ноҳияи Восе деҳаи Ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. Силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.